дуруд дӯстони гиромӣ, мо дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем ва дар назди мағозаи ҳафт бародарон. Ва як чизи ҷолиб ин аст ки 3 сол мешавад дар ин мағоза гӯшаи хайр кушода мешавад ва барои мардуми ниёзманд дар ин ҷо маҳсулотҳо гузошта мешавад ва мардум маҳсулотҳоро аз ин гӯшаи хайр мегиранд. Ва ин иқдоми хуб аст ва муддати 3 сол шуд ки дар моҳи Рамазон ин чиз ташкил карда мешавад ва мо айни ҳол мебинем. Хуб бародаро, ана ин гӯшаи хайри мағозаи ҳафт бародарон ва чунон ки ҳаст дар ин ҷо навишта шудааст ки аз ин ҷо метавонед на зиёда аз як маҳсулоти дилхоҳатонро ройгон гиред, агар ба шумо дар ҳақиқат лозим бошад. Ва дар ин ҷо рақами картаи Душанбесити ҳам гузошта шудааст ки метавонанд муҳоҷирон ва ё ин ки шаҳрвандоне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд кӯмак кунанд. Хуб, мо вақте ки дохил шудем дар ин ҷо холӣ буд ва аз фурӯшанда пурсидем ки сабаб чи аст ки холӣ аст. Онҳо дар ҷавоб гуфтанд ки воқеан ҳар рӯз инҷа пур карда мешавад ва боз ниёзмандон албатта ки ҳастанд гирифта мешаванд, боз холӣ мешаванд. ҳозир мо бошем аз ин ҷо ба миқдори 100 сомонӣ маҳсулот мехарем, мегузорем ва баъд ба ҳар кас муроҷиат мекунем ки агар имкониятон бошад, марҳамат ба ин гӯшаи хайр ки дар шаҳри Кӯлоб аст, метавонед кӯмакатонро расонед, ниёзмандон аз ин ҷо мегиранд.